парвозҳои махсус шаҳрвандони Тоҷикистон аз Амрико ва Аврупо баргаштанд. дар давраи ҳангоми COVID-19 16400 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон ки бо сабаби қатъ шудани парвозҳои байналмилалӣ дар кишварҳои хориҷӣ дар мода буданд ба ватан баргардонида шуданд. имрӯз 30 июл вазорати умури хориҷии Тоҷикистон хабар медиҳад ки 80 шаҳрванди мамлакат ки бинобар қатъ гардидани парвозҳои байналмилалӣ дар кишварҳои Аврупо ва Амрико дар мода буданд ба кишвар баргардонида шуданд. онҳо тариқи парвози махсуси ширкати ҳавоии Somon Air аз Франкфурт бар Душанбе интиқол ёфтанд. қаблан 8 июли соли ҷорӣ 168 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон бо парвози махсуси ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз Франкфурт ба Душанбе баргардонида буданд. ёдрас мешавем ки 27 июл дар нишасти матбуоти вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддини Муҳиддин хабар дод ки бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар давоми ҳангоми COVID-19 16400 шаҳрванди Тоҷикистон ки бо сабаби қатъ гардидани парвозҳои байналмилалӣ дар кишварҳои хориҷа дармонда буданд ба ватан баргардонида шуданд. мунтазири парвозҳо дар барқарории хатсайрҳои Тоҷикистону Русия чӣ мушкилӣ ниҳон аст? Тоҷикистон имкони баргардонидани шаҳрвандонашро ба ватан пайдо кард. ҳоло муҳим аст ки бо Русия шаҳрнома дар бораи парвозҳои мунтазам баста шавад. даҳҳо ҳазор одамон интизори кор ба Россия ҳастанд. дар пайи хабарҳо бобати барқарор шудани хатсайрҳои байналмилалӣ бо Русия аз моҳи август Тоҷикистон ба Русия дархости расмӣ равон кардааст ки парвозҳои мунтазам миёни ду давлат аз нав роҳандозӣ шавад. ҳоло душанбеи расмӣ ҷавоби Кремлро интизор аст, чунки боздошта шудани хатсайрҳо воқеан дарди сари ҳукумати Тоҷикистон шудааст. ҳазорҳо тоҷиконе ки ба хона баргаштанд мехоҳанд дар назди сафоратхона ва консулгарияи Тоҷикистон ҷамъ шаванд ва ба ҳукумати худ муроҷиат кунанд ки дар худи Тоҷикистон ҳазорҳо нафар хостори баргаштан ба Россия ҳастанд. байни ду давлат фақат хатсайрҳои чартерӣ вуҷуд доранд ки онҳо ҳам зуд нестанд. ширкатҳои ҳавопаймоӣ зарари калон дида истоданд. масалан ширкати Togic Air 90% кормандони худро ба рухсатӣ бемозд фиристода ва тавсиқ кардааст ки нархи чиптаҳо ҳатман боло бурда мешавад. ин ҳатман ба ҳар як шаҳрванд таъсир мерасонад. аммо рӯзи 27 июл вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳиддин эълон кард ки Русия ба ташкил кардани ду хатсайри чартерӣ ҳаррӯза иҷозат дод ва адади парвозҳо аз 10 то 14 дар як ҳафта зиёд шуд.